ассалому алайкум тамошобинони азизи арҷманд, инак ба нашри пайғом мутаваҷҷеҳ бошед. Дар студия бо хабарҳо бо шумо Дилшода Ҳалим ва коргардон Исмоилҷон Холов. бо иқдоми бахши танзими анъана ва ҷашну маросимҳои миллӣ назди мақомоти иҷроии маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳр дар тарабхонаи меҳру муҳаббат озмуни дастархонороӣ гузаронида шуд. ба идомаи мавзӯъ таваҷҷӯҳ намоед. ҳамасола бо супориши асосгузори сулҳу ваҳдат, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон ва тибқи нақшачорабинии Кумитаи дин, танзими анъана ва ҷашну маросими назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар қаламрави кишварамон озмуни дастархонороӣ гузаронида мешавад. даври шаҳрии озмуни дастархонороӣ дар шаҳри Панҷакен дар сатҳи баланд гузаронида шуд. намояндаҳои маҳаллаҳои шаҳр, ҷамоатҳои деҳот дар тарабхонаи меҳру муҳаббат ҷамъ омада мувофиқи талаботи озмун дастурхон ороста буданд. дар озмун муовини раиси шаҳр Бобозода Шавкат, намояндаҳои мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳр ширкат доштанд. ин озмун бо мақсади тарғиби маҳорати меҳмондорӣ, дастархондорӣ, сарфакориву сариштакорӣ, ҳисси зебоипарастӣ, эҳёи хӯрокҳои миллӣ баргузор мегардад. кадбонуҳои шаҳру деҳоти Панҷакен дар озмун таомҳои миллӣ, хӯришҳо, маҳсулоти қаннодиро пешкаши ҳакамон гардониданд. ҳунармандони шӯъбаи фарҳанг бо сурудҳои дилошоби худ хотири иштирокчиёни озмунро болида намуданд. ҳакамон аз рӯи иҷрои шартҳои озмун ғолибонро муайян намуданд. дастархондор будани мардуми тоҷик имрӯз аз сари дастархони анъании шумо иштирокчиёни озмун бор дигар аён гардид. мо дар сари дастархон беҳтарин намунаҳои нозу неъмати мардуми водии Зарафшон, мардуми Панҷакени Бостониро дидем. бо беҳтарин ҳунар, бо беҳтарин ишқ, бо беҳтарин дилгармию содиқият шумо ба ин озмун омадед. мо се ҷои аввалро имрӯз муайян кардем. ҷои сеюм ба дастархони ҷамоати деҳоти Вору дода шавад. ҷои дуюм ба маҳаллаҳои шаҳри Панҷакен. ва ҷои аввал ман бо ифтихор мегӯям ки ин ҷамоати деҳоти Ёрӣ аст. борҳо дастархони пурфайзи худ ва дастархони пурнозу неъмати худро нишон доданд. ба ғолибон ва иштирокчиёни беҳтарини озмун сипоснома ва тӯҳфаҳои хотиравии мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакенро муовини раиси шаҳр Бобозода Шавкат супорид. баргузор гардидани озмуни дастархонороӣ имкон медиҳад ки бонувон омода сохтани таомҳои миллиро эҳьё намоянду аз фарҳанги дастурхонороӣ огоҳ гарданд. қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон таҳти рақами 374 аз 23 августи соли 2016 аз ҷавонон ки хоҳиши издивоҷ доранд кадом талаботро пешбинӣ намудааст? мусоҳибаи мо ба ҳамин суол посух мегӯяд. исматиллозода Дилрабо ҳастам, нозир коргузори бахши сабти асноди ҳолати шаҳрвандии шаҳри Панҷакен вобаста ба қайди давлатӣ гирифтани ақди никоҳ ҳастам, масъул ҳастам ва ба ҳамаи ҷавонон издивоҷкунандагоне ки имрӯз мехоҳанд аз қайди никоҳи давлатӣ гузаранд ва хоҳиши бастани ақди никоҳро доранд, ба ҳамаи онҳо мефаҳмонем ки мутобиқи муқаррароти қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз 23 августи соли 2016 таҳти рақами 374 ҳар як шахси никоҳшаванда бояд ҳатман аз муоинаи тиббӣ ҳатмии никоҳшавандагон гузарад ва мутобиқи банди 5 қарори номбурда ҳар як никоҳшавандае ки
аввал аз муоинаи тиббии ҳатмии шахсони никоҳшаванда мегузарад, баъдан ҳуқуқ дорад ба мақомоти сабти асноди ҳолати шаҳрвандии шаҳри Панҷакент бо аризаи муштарак аризаашро пешниҳод намояд ва дар доираи талаботи моддаи 36 қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи ба қайдгирии давлатии асноди ҳолати шаҳрвандӣ ақди никоҳи ҷавононе ки хоҳиши бастани ақди никоҳ доранд пас аз гузаштани 1 моҳе аз рӯзи додани аризаашон баррасӣ мегардад. Бинобар ин аз ҳамаи ҷавонон, издивоҷкунандагон ва никоҳшавандагоне ки хоҳиши бастани ақди никоҳ доранд ба диққати ҳамаи онҳо мерасонем ки бояд аввал аз муоинаи тиббӣ гузаранд, баъдан ба бахши сабти асноди ҳолати шаҳрвандӣ вобаста ба қайдгирии давлатии ақди никоҳашон аризаи муштарак пешниҳод намоянд ва ҳар як муроҷиаткунандагон аз ҷониби масъули бахш бо талаботҳои моддаи 10 қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи танзими анъана ва ҷашну маросим дар ҷумҳурии Тоҷикистон фаҳмонида мешавад ва ба ҳамаи онҳо муқаррароти кодекси оилаи ҷумҳурии Тоҷикистон фаҳмонида мешавад ва барои пешгирӣ кардани бекоршавии оилаҳои ҷавон бо ҳар як навҷавонон ва навхонадорон суҳбатҳои муфид сурат мегирад аз ҷониби масъулон ва роҳбарияти бахши сабти асноди ҳолати шаҳрвандӣ ва ба ҳамаи онҳо тамоми муқаррароти қонунҳои соҳавӣ фаҳмонида мешавад. ва ба ҳамаи ҷавонони шаҳру деҳоти Панҷакент рӯй оварда гуфтаниам ки пеш аз он ки оила барпо менамоянд бояд дурандеширо пешаи худ қарор диҳанд ба тамоми пастиву баландиҳои зиндагӣ дар тамоми шикасту рехтҳои зиндагӣ бояд пурсабр бошанд. хоса ба духтарон муроҷиат намуда гуфтаниам ки пеш аз ҳама илм омӯзанд, ҳунар омӯзанд ва баъдан оила барпо намоянд то ин ки онҳо як оилаи мустақил ва оилаи намунавиро барпо намоянд. санаи 1 феврали соли равон дар радифи дигар масҷидҳои шаҳру деҳоти Панҷакент масҷиди панҷвақтаи Мулло Мухтор низ дари худро барои намозгузорон боз намуд. ба идомаи мавзӯъ таваҷҷӯҳ намоед. кушода шудани дари масҷидҳоро аҳли уламо қабл аз ҳама аз таваҷҷӯҳи президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон медонанд. дар масҷиди Мулло Мухтори шаҳр низ ба ҳамин назаранд. аз ин фурсат истифода карда ба пешвои миллат, президенти кишвар ва инчунин ба раиси кумитаи дин ва ба вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии ҷумҳурии Тоҷикистон мо миннатдорӣ худро баён мекунем то ин ки барои мо намозгузоро дарҳои масҷида кушода шуданаша иҷозат доданд. мана имрӯз аз саҳари барвақт аз намози бомдод мардум бо як шавқу завқ бо як ҳаяҷон ба сӯи масҷид омаданд. албатта бо риояҳои беҳдоштию гигиенӣ мо алҳамдулиллоҳ намоз адо кардем бо ҷамоат дар ҳаққи кишвару миллат, сарварони кишвар, касое ки сабабгори кушода шудани ин ибодатхонаҳо ва масҷидҳо шуданд дуо кардем. тозагии фармудии дини мубини ислом аст ва ҳамин маъниро мусоҳиби мо низ таъкид дошт. албатта асли дини ислом мо бингарем ин покӣ аст. пайғамбари худо ҳазрати муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васалам мефармоянд аддину анназофа, дин ин покист. бунёди дин ин яъне бар покӣ бино ёфтааст. бинобар ин ҳар як банда вақте ки иродаи намоз мекунад албатта вай бояд ки аввалан пок бошад. бе ин бемориҳоям 1400 чанд сол пештар аз ин худованд барои бандагони намозгузор, барои бандаҳое ки ба масҷид меоянд аввал супориши покӣ додааст. аллоҳ ҳақ субҳанаҳу ва таоло дар каломи поки худ мефармояд استعیذ بالله یا ایها الذین آمنوا اذا قمتم الى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وایدیکم الى المرافق وامسحوا برؤوسکم وارجلکم الى الکعبین. ای کسایی که شما اراده نماز خواندن دارید، خدا گفته ایستاده است که یعنی رویهای خود را، دستهای خود را با همراه آرنج و رویهای شوید، دستها با محض کشید،
دستهای بشویید، سرهاتان به محض کشید و پاهاتان بشویید. مقصد طهارت بکنید، پس از این یعنی قائم برای برپا داشتن نماز شدید. البته خداوند حق سبحانه و تعالی هم بنده های پاکیزه را دوست می‌دارد. الله حق سبحانه و تعالی در قرآن کریم می‌فرمایند که استعیذ بالله ان الله یحب التوابین و یحب المتطهرین. خداوند بندگان توبه‌کار و بندگان پاک شونده را، آنهایی که خودشان را پاکیزه نگاه می‌دارند، آنها خداوند دوست می‌دارد. فقط گرفته نشدن بیماری کووید 19 نباید ما را بی‌پروا سازد، زیرا احتیاط نصف حیات گفتند. هم توصیه دین ما بر پاکی است، هم امروزه یعنی پیشنهاد وزارت تندرستی و بهداشتی جمهوری تاجیکستان که برای پیشگیری از این بیماری ها، برای خلاصی از این بیماری ها احتیاط کاری را توصیه کردن. البته باید هر یک ما اینا رعایت کنیم، اینا یعنی عملی گردانیم. امروز با قید در جمهوری ما یعنی این بیماری با قید گرفته نشده است، گفته ما باید هرگز بی‌پروا نباشیم، زیرا احتیاط کاری را هیچگاه از دست ندهیم، زیرا اسلام هیچ گونه مانع آن نیست که یعنی مقابل به احتیاط کاری نیست. همیشه توصیه میکنه در همه حالت، چه بیماری است، چه حالتهای گرما و سرما، چه دیگر حالتهای سختی، حادثات زندگی، انسان باید که احتیاطکار باشد، هوشیار باشد، همیشه یعنی تازه پاکیزه باشد، زیرا خداوند بنده های پاکیزه دوست می‌دارد. وقتی که ما صورت خود را، ظاهر خود را پاک میکنیم، با آب شستشو میکنیم، تازه میکنیم، خداوند باطن ما را، قلب ما را پاک میگرداند. چگونه که شاعر میفرماید چون بیاری طهارت ظاهر، باطنت نیز حق کند طاهر. بنابراین بار دیگر من همین نمازگزاران مردم عزیز با این روز مبارک، زیرا که این روزم اگر من خطا نکنم در تاریخ یک روز تاریخی، یک روز فرخنده میماند، زیرا گشاده شدن مسجدها این هم یک سنه مقدس است. بنابراین بار دیگر من به همین مردم شریف پنجکین این روزه تبریک میگویم و خواهان آن هستم که خانه آباد داشته باشند، سعادتمند و سربلند باشند و جامعه ما همیشه تنج و آباد و وطن عزیز ما همیشه یعنی گلگون شکوفا باشد و همیشه در ترقیات و در پیشروی باشد. و آخر دعوانا الحمدلله رب العالمین. همینطور صبح 1 فوریه سال 2021 نمازگزاران شهر دیهات پنجکین چون دیگر مسلمانان کشور با شکرگزاری از فضل صلح و وحدت نماز گزارده دست به دعا برداشتند تا که وطن آباد، قلب‌ها شاد و مهر و محبت بین انسان‌ها عمرباد باشد. گزارش دیگری ما از بازار فروش چاروای شهر پنجکین گرفته شده، آن اینجا یک قدر کمبودی ها را آشکار ساخت. با مقصد آشنایی پیدا کردن با وضع فعالیت بازار مالی شهر پنجکند، ما راه پیش گرفتیم سوی بازار مذکور. برابر وارد شدن مشاهده کردیم که آدمان زیاده در اینجا جمع آمده بودند و همه سرگرم خرید و فروش چارواهای خرد و بزرگ بودند. در اول خواستیم بفهمیم که نرخ چارواهای خرد و بزرگ در این بازار چگونه است. ضمن مشاهده هایمان پی بردیم که نسبت به سالهای گذشته نرخ چاروای خرد و بزرگ در اینجا خیلی بالا رفته خریداران را نگران کرده است. در این باره یکی از ساکنان شهر پنجکند که در این بازار حضور داشت چنین ابراز اندیشه کرد. نرخ نوای بازار پنجکند به نهایت بلند رفتگی. نرخ نوای گوشت که اگر حدود یک دو سال سودا شده است 3000 3500 بسیار کنندگر 25 30 کیلو گوشت دارد. نرخ نوا بسیار بلند، مردم با خیلی نمیدونید سببش چی باشد که نرخ نوا بلند رفته است. باید که مسئولان شهر اون نرخ نوایت با تنظیم درارن، نظارت کنند. بعد از آن خواستیم از داخل بازار بازدید نماییم. هنگامی که داخل بازار شدیم دیدیم که در آنجا ازدحام زیادی مردم برای خرید و فروش چاروا به چشم می رسید و از سبب خرد بودن جای برای قدم زدن کس به مشکل برمیخورد. در برابر این نبودن جایهای مناسب برای چارواهای خرد و بزرگ
бетартибона ҷобаҷо кардани чорвоҳо ва гурӯҳи харидорону савдогарон, набудани дарҳои алоҳида ва дигар мушкилотҳои ҷиддӣ харидорон ва савдогарони ин бозорро ба ташвиш овардааст. яке аз далолони ин бозор ки саргарми савдо буд, доир ба нарху наво ва фаъолияти ин бозор чунин ибрози назар кард. вазъи бозор дар бораи халқ, рафтори бозор, ягон талабот ба ягон бозорое ки аст малайни панҷикин, ини дупула талаботи шароити вай надорад. як татар ҳам гов медарод, ҳам одам, ҳам бадталаба медарод. ҳамин ба нигоҳ кара робаро манан чек мечинам, налуг мегирам, раҳо оворне, ҳамин ба халқро нигоҳ кунам, свет монам, шпан кунам, гирдаша маҳкам кунам. халқ дигар ягон роҳи кори намо. танҳо ҳамин бозор мезанад, занам, мардам. шароити то он вақте ки роҳи Россия яла шаваду агар зиндагии халқ пеш рава, намедонам соати 3 мебиед, ман ҳамин дута буза доштосагед 10 сум мемонад ё 5 сум ё як мол зарам шпан кунам, гирдаша гирам, бозора свет монам, дари гов бозора ҷидо монам, мол бозора ҷидо монам, халқа париятка кунам, пулаш гиртосан, ҳама дар дари бозор як рафтору кирдор кунам ки шароити халқ муайё шавад. шароит ки нест, ман аз банк пул гирифтам, ман мол дошта гаштагим зира. дар бораи нарху наво фикратон чӣ? нарху наво боло рафт. ҳозир ман ин буза 800 сум гирифтем, 10 кило гӯшт мекунам, 50 фурӯше 500 мешавад. вай халқа бо фиреб кара 20 сум монда метем. сабаби болоравиш чӣ? сабаби болоравиш халқ ҳама нодон шуд. а бепули ҳама фикр мекунад ки а бузи вай хушрӯш не. бо моҳо мегирем як фиреб кара, бо вай як фиреб мекунад, далола ҳам хел. зиндагӣ ҳамин намедонам ҳам хел нарх буромадааст болоравиш. не ки талабот ба ҷавоб наметиҳад ягон бозор. талабот ба ҷавоб тиҳад. ҳама я дар одам, занак, гов медарад. худи як ҷо интервю аз дигар ҷо гирифта партод, дигар ҷавоби худомо реклама мешавад. барои ҳамин ман ҳамин таклифи ман бозорҳои шароити муайё кунед, нарху навои чека аррои мана инҷо бенависед ки бусие гӯсфанси дигар ҷо 5 те 10 те чӣ хел хоҳад. дар баробари камбудиҳои ҷойдошта дар ин бозор ҳамзамон дар назди он савдои сарироҳӣ низ ба роҳ монда шуда буд. бубинед ки чӣ гуна дар як макони ифлос ки орӣ аз микробҳо набуда ба саломатии инсон хатар эҷод мекунад, навъҳои гуногуни хӯрокаро ба фурӯш гузоштаанд. дар замоне ки кулли мардуми ҷаҳон бо пандемияи коронавирус ё худ COVID-19 дасту панҷа нар мекунанду мардуми Тоҷикистон низ аз гирифтор шудан ба ин бемории вабои аср ҳарос доранд, аммо баъзе аз савдогарону соҳибкорон дидаву дониста ба саломатии мардум хатар эҷод мекунанд. дар ин бозор қоидаҳои бехатарӣ аз ҷумла фосилаи иҷтимоӣ, пӯшидани ниқоб риоя нагардида, дар даромади бозор ягон намуди маҳсулоти безараргардонӣ аз ҷумла антисептик ба назар намерасид. дар муддати бештар аз як моҳ дар ҳудуди шаҳри Панҷакент 3 сӯхтор ба амал омад ки сӯхтори ниҳоие ки санаи 25 январи соли равон дар ошхонаи самарқандии шаҳри Панҷакент ба вуқӯъ пайваст, ба ҷони чанд нафар шахсон хатар эҷод карда онҳоро ба бистари беморӣ кашид. аммо мутаассифона дар ин бозор ҳолатҳои бехатарӣ аз сӯхтор низ куллан риоя намешавад. ин бозор бозори мол аст, яъне макони хариду фурӯши чорвоҳои хурду бузург, дар ҳоле ки ин макон наметавонад бо шароити муносибу мусоид ба савдогарон имкон диҳад то озодона чорвоҳои худро ба фурӯш бароранд ва ё чорво харидорӣ кунанд. ба заъми ин макони пулкоркунии баъзе аз савдогарони сарироҳӣ шудааст. ҳамзамон бетартибона гузоштани нақлиётҳо дар қади роҳ аз мадди назари назоратчиёни роҳ, яъне кормандони БДА дур мондани ин макон низ камбудии дигареро ба бор оварда барои ҳаракати озодонаи нақлиёт ва пиёдагардон мушкилсор шудааст. баъзе аз савдогарони ин бозор доир ба ин камбудиҳои ҷойдошта чунин ибрози назар карданд ки на танҳо дар ин бозор, балки дар як қатор бозорҳое ки дар шаҳру деҳоти Панҷакент фаъолият доранд ба мисли ин бозор пур аз камбудиву норасоиҳо гаштаанд. як камбудии дигари ин бозор дар он аст ки дар дари бозор нафаре истода буду интизори онҳое буд ки бо чорво дохили бозор шуданд. зеро аз ҳар як нафаре ки бо қасди савдо кардан дохили бозор шудааст, ҳангоми баромад аз ӯ маблағи муайяне мегирифт. оид ба маблағҳои гирифташуда расид дода мешавад.
аммо ҳаҷми маблағи гирифта шуда дигар асту дар расид дигар рақам нишон дода шудааст. мо хостем бифаҳмем ки сари ҳар як чорво чанд сомонӣ маблағ гирифта мешавад. ин масъул ба мо гуфт калонаш 5 сум, дов 2 сола, майда 3 сум. Майда амоли майда 3 сум, агов гӯсола 5 сум. вале чанде аз нафароне ки чорвои хурди худро барои савдо ба ин бозор оварда буданд фаҳмидем ки аз ҳар яки онҳо ба ҳаҷми 10 сомонӣ ва 8 сомонӣ маблағ гирифта шудааст. хулоса дар бозори моли шаҳри Панҷакент сар то по камбудиҳои зиёде ба чашм расида роҳи ҳалли худро меҷӯяд. чаро ин камбудиҳо муддатҳои тӯлонист ки бартараф намешаванд? умедвор ҳастем баъд аз ин гузориши мо ин камбудиҳо на танҳо дар ин бозор балки дар дигар бозорҳои шаҳри Панҷакент бартараф карда мешаванд. гузориши зоҳиҷони аловиддин, исмоилҷон холов барои пайғом. маъмурият кӯли кормандон ва омӯзгорони муассисаи давлатии коллеҷи тиббии шаҳри Панҷакент ба сармуҳосиби муассиса Шодиев Қаҳрамон ва сармуҳосиби беморхонаи марказии шаҳр Шодиев Аслам нисбати вафоти модарашон Файзуллоева Давроной изҳори ҳамдардӣ намуда ба аҳли хонадони Шодиевҳо аз даргоҳи илоҳӣ сабри ҷамил хоҳонанд. тамошобинони азизу арҷманд, ин буд барномаи иттилоъоти пайғом. дар оғози ҳафта барои ҳар яки шумо сарбаландиву хонободӣ таманно дорам. хайр.